ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom.tj. айни замон дар 46-ум микрорайон наздикии диагностика қарор дорем. Ман ҳамид диагностика мебошад. аз ин тараф мости Султони Кабир, аз ин тараф бошад мости 46-ум микрорайон. хона имрӯзамон дар Ман ҳамид бинои навастройка ҷойгир аст. бисёр бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 15 ошона иборат мебошад. хона имрӯзамон дар 10-ум ошонаш ҷойгир аст. марҳамат, ворид мешавед. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар 10-ум ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 15 ошона иборат мебошад. кӯчаи соҳилӣ назди ёвар, диагностика 46-ум микрорайон, минтақаи беҳтарин мебошад дӯстони азиз. 3 мактаб, чандта садик, бозорчаи 46-ум микрорайон, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, ошхона ва ҳоҷатхонаву ҳаммом инҷо бошад. коридор дӯстони азиз, хона бо тамоми ҷизу чорааш фурӯхта мешавад. чизере ки дар навор мебинед ҳамааш меистад. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. хеле ки мебинед хона таъмири хуб дорад дӯстони азиз. таъмири нав дар бинои нав ҷойгир аст, дар минтақаи беҳтарин. мана ҳамина дӯстони азиз, мактабҳо мебошад. гимназия 74, гимназия 76, боз як мактаби дигар, садикҳо. дар ин тараф аллакай мана ҳамин дӯстони азиз бинои содод мебошад. мана ҳамин бино минтақаи беҳтарин аст дӯстони азиз. ва ин дӯстони азиз дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар бино отопление гузаронда мебошад дӯстони азиз. ман ҳамин трубои отопление мебошад. фақат худи батареи отопление мечаспонем, тамом. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ва ин бошад ошхона. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. нархи хона дӯстони азиз 417 000 сомонӣ, 38 000 доллар боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Dom.tj барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хона срочно фурӯхта мешавад дӯстони азиз. фурсати беҳтарин мебошад. аз даст натиҳен. чӣ саволе ки доред ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед аз номи канали Dom.tj. ва ба ҳамин навор монба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап биёед ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.